сокини Мали бо номи Ҳалима Сис 9 гоник таваллуд кард. ин зани 25 сола аз ҳисоби якбора таваллуд кардани кӯдакони зинда монда рекорд гузоштааст. тавре хабар дода мешавад, қаблан озмоиши ултрасадоӣ дар батни ин модар 7 гоникҳоро нишон дода буд, вале ӯ 5 духтару 4 писар таваллуд кардааст. пештар як сокини амрико ки якбора 8 тифлро ба дунё оварда буд, рекордсмен дониста мешуд. модари 9 гоникҳо чанд ҳафтаи охир дар беморхона зери назорати табибон қарор дошт. аз сабабе ки таваллуди 9 гоникҳо бармаҳал сурат гирифтааст, онҳо як муддат таҳти назорат боқӣ хоҳанд монд. табибон мегӯянд ки 9 гоникҳо аз 500 грамм то 1 килограмм вазн доранд.